Шумо аз чанд ҷотон ҷароҳат бардоштед? 16 та мешавад, осколкашон сенги. 16 осколка? Доктор. Аҳа. Дасти шумо. 16 та. Ҳамун муноқиша чӣ хел сар зад, шумо камтар нақл кунед ман ба. Мо шаҳр рафтем, де. Ши ҷӯши рафтем мегӯ шумо? Лабе? Рафтем мегӯ ма. А, ҷои ҳодиса рафт, бале. Ман маҳалла ба шаҳр рафтем, де. Ҳамин хел яке як бора бачаҳо хурда тарбуз бурдан. Тарбузро хурда шитем. Яке як бора бача будан бо хабар шудан сағ сағ сар кунед. Ин давда бурдем куно кӯчаба. Ҳамин дамбас карда задан. Як холостой боло задан. Ин ки ма не чошма охотиш накун. Ман дидига меём. Яъне ки ва ё маҳалли тоҷикҳо даромада зан ё шумо ба маҳалли ва даромада? Мо территорияи маҳалли худмон будем. Ё коргарои милиса гуфтанд, мо территорияшон даромадем, мо хеле бепарво гуфтам. Мо территорияи худмон, кӯчи худмон дошта будем. На ки маҳалли сомон. Баъд ман ҷароҳат шудам. Баъд эла омадам. Баъд чӣ шуд, намедонам. Шумо ҳамон ҳолат беҳуш шудед ё чӣ хел буд вазъиятшон? Фақат ҳамин қалам кофида хун рафт. Дандонам дандонам шикаст. Баъд сони илава бача бача мужанди бачаёш як али сомониро мебараш. Ҳамҷа зиндагӣ мекард бача пеши вай буд. Пеша унҷа санчаст мактаби 64 медонем. Медонам. 64 коргарои вай будан, спецназ. Ҳамҷо гуфтан, рафтам ҷо мешана гатар буд. Вай бали ҷоеро захми шудиди русики вай гуфтан. Ҳамҷо травматолог будем, сарбозо суҳроб қалим баста секунам, баъд ман Ҳамин мегӯянд, ки баръакс тоҷикҳо ҷанга сар карданд. Не, ҳамаш мо тарбуз гузошта будем, ҳамаш. Ва ё фақат Территория мо омада, кӯчаи мо чӯки ҷо русшба, кто вам здесь разрешил копать, гуфта, нав наоборот абай кардан, автоматҳои боқини роз кард, вай мекарданд, коргари амонишу, коргари милисишу, солдатош. Территория мо чӣ хел будаст, ки мо ҷанги сар мекунем? Шумо чанд нафар ба ҳамин больница омада будед ҳамон ҳолат? Ду нафар, се нафар омада, як дастам дасташ захмӣ буд, даши дитам, баъд рафтам. Як вазин набуд, дар дасташ зида буд. Чо кардан, дитам, кузда, рафт. Ҳозир ду кас монед, а?